станислав ҳақназар назаров ретинский бори панҷум аст ба майдон мебарояд. баъзе сабқатҳои ин варзишгаро мо пурра манзур накардем, чунки дар 4 гилеми дигар 6 ҷуфт баробари ҳунарнамоии ин варзишгар ҳам майдондорӣ мекарданд. ҳақназар бисёр бояд эҳтиёткор бошад. ба ҳалуки дохила шикасти станислав дар гумон аст. аз ҳисоби вазнам андаке паҳлавони федератсияи Россия вазнитар мебошад. ин як ҷиҳати фарқкунандааш. аз ҳисоби таҷрибаи мусобиқаҳои байналмилалияш ҳам станислав ретинский бисёр ҳам фарқ дорад. бале дилшодзода бисёр ҳам холисона доварии хуб карданд. самандари муҳаммадӣ ҳам дар рафти сабқатҳои инфиродии варзишгароне ки бештар инҷо ҳам мо дидем ки баҳсу мунозираҳоро ҳам ба миён оварданд. аммо станислав хуб медонад ҳамон тартиби майдондории гӯштини миллии моро, яъне аз камарбанд поён доштанро, ҳаракатҳои ғайриқоидаи партериро ва бисёр хуш аст баростӣ. яъне агар мо гӯштини миллиро ба сатҳи байналмилалӣ барорем, аллакай метавонад ширкат варзида. бисёр ҳам як заминаи хуб аст, як марҳилаи хеле ва хеле саривақтии муаррифии гӯштини миллии мо дар арсаи ҷаҳонӣ. валерий эндавицкий бо ҳоҷи машраб хозмоӣ менамояд. машраб раҳмонов ин варзишгари ноҳияи рӯдакӣ, паҳлавони шорти сафеддошта, намояндаи федератсияи Россия, қомати баланд дорад. ҳар ду паҳлавони Россия алон дар майдонанд. коргардон ба гилеми дигар гузашт, дар он ҷое ки машраб ва валерий эндавицкий мағлуб шуданаш бо хоҳишҳо гуфтам ки пеша ки зикр кардем, бо як хоҳишҳо боз ба майдон баргашт. дар ҳамин рақобати имрӯзаи мусобиқоти ноҳияи ховаринг бархе аз паҳлавононе ки гуфтем инҷо ҳам кумитаи тадорукот дар маҷмӯъ андешаҳои мушаххас ва фикри ҳамон ҳайати мушовараро ба назар гирифт ва дар ҷараёни сабқат паҳлавони Россияро дигарбора ба майдон даъват карданд. ҳоло мебинем бале ҳақназарро афтонид. ва дар хусуси сухани станислав ретинский ки бисёр мардуми ба фарҳанги тоҷик мандро намешиносанд, аммо бале дар маҷмӯъ онҳо гӯштини хубро мухлисӣ мекунанд, нафари муваффақро дастгирӣ мекунанд ки бисёр бароям писанд афтод бароси станислав ретинский дар анҷоми гӯштин бо хабарнигори мо нафари сеюм аст мусоҳиба анҷом дод. мағлуб мекунад.